салом мухлисони барселона ва канали барса TJ. барселона билохира ба ҳадафи охирини худ дар мавсими ҷории ла лигаи испания расид ва мавқеи дуюми ҷадвалро соҳиб шуд. албатта барои дастаи бузурге монанди нилнуриҳо дилхоҳ мавқеи дигар ба ҷуз қаҳрамон будан нокомӣ ҳисобида мешавад, аммо фаромӯш намекунем ки дар нимаи мавсими ҷорӣ касе ҳатто ба сегона ҷой гирифтани дастаи каталониро бовариам надошт. ба ҳамин хотир медали нуқраи чемпионатро ҳам соҳиб шудани барселона ин натиҷаи хуб аст, зеро ин имкон медиҳад ки нилнуриҳо дар суперҷоми Испания иштирок кунанд. имрӯз даста дар сафар бозии охирини худро муқобили Севилья доир мекунад. бозии охирини Хави ба симати сармураббии дастаи Барселона. дирӯз мо дар навори худ оиди қарори роҳбарияти Барселона барои ивази сармураббӣ кардан пурра маълумот дода будем. агар надида бошед, пас даромада аз канал назар кунед. имрӯз бошад пресс-конференсияи охирини Хавиро бо тарҷумаи тоҷикиаш манзуратон мегардонем ки хело ҷолиб мебошад. ҳатман обуна шавед ва то охир тамошо кунед. Севилья имрӯз Барселонаи дар шок бударо меҳмоннавозӣ мекунад. Хави ният дорад бо ғалабаи зебо бо мухлисони дастаи каталонӣ хайру хуш намояд, аммо шикасти Севилья дар хонааш кори осон нахоҳад буд. тамошои ин ва дигар бозиҳоро бо хизматрасониҳои ширкати 1x боз ҳам ҷолибу диданӣ гардонад. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус барои шаҳрвандони Тоҷикистон то ҳаҷми 8000 сомони дар аввалин ҳисоб пуркунӣ бо промокоди TJBARCA пешниҳод мешавад. силкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. ба ҳама муваффақият. Хави, шумо чӣ хелед ва чӣ хел аз ҳолати душвор баромада истодаед? ман хубам. ин рӯзҳои душвор буданд, аммо виҷдони ман пок аст. ман ифтихор мекунам ва хушбахтам. 2.5 сол гузашт. имрӯз ман дар ин бора бо кормандон ва бозингарон суҳбат кардам ва фикр мекунам ки мо метавонем фахр кунем, зеро он вазъияти осон набуд. мо тамоми қувваамонро додем. мо фидоии клуб будем ва кори хуб кардем, гарчанде ки имсол ба ҳадафҳои худ нарасидем. таҷрибаи калон буд ва омӯзиш бузург. ман мехоҳам ба қадри имкон анҷоми зебо диҳам ва аз бозии охирини худам чун мураббии барса лаззат барам ки ин барои ман шараф ва лаззатбахш буд. мо ду унвонро ба даст овардем ва дар бисёр лаҳзаҳо хурсандии бузург овардем. ман мехоҳам ба барса барои ин имкониятро доданаш ташаккур гӯям. дар вохӯрӣ бо Лапорта чӣ гап шуд? дирӯз мо бо президент Лапорта суҳбат кардем. ӯ ба ман дар бораи сабабҳои иваз кардани мураббӣ нақл кард. ман бояд инро қабул кунам, зеро ӯ ҳама қарорро барои даста қабул мекунад. ман ҳамеша дар ихтиёри барса хоҳам буд. мо дастонамонро фишурдем ва якдигарро ба оғӯш гирифта ҳама муваффақиятҳои хубро таманно кардем. ман боз як куле хоҳам буд ва ба президент, директори варзишӣ ва бозингарон ҳама чизи беҳтаринро таманно дорам. чаро шуморо барканор карданд? сабабашро медонед? ҳамин тавр қарор доданд. фарқ надорад ки ман инро медонам ё не. онҳо тасмим гирифтанд ки ин корро кунанд, зеро онҳо боварӣ доранд ки даста бояд самти рушташро иваз кунад. ман бо мотиватсияи бузург ва боварии комил омодаи оғози саҳифаи нав доштам. ман ба нақшаҳои даста боварӣ доштам ки ба тағйир додани баъзе чизҳо ба натиҷаҳои бузург ноил шудан мумкин буд, аммо ин ба вуқӯъ намеояд. оё бо Лапорта ихтилоф ё худнофаҳмие доред? ман аз президент, директорини варзишӣ ки рафтанд миннатдорам. ман бо директорон ҳеҷ мушкилие надоштам. нест. ман шахси ризоият ҳастам ва клуб барои ман аз ҳама чиз болотар меистад. ман ба вазъият мутобиқ шудам. президент сабабҳои худро ба ман фаҳмонд ва ман илоҷе надорам ки қарори ӯро қабул кунам. аз ҳафтаи оянда сар карда ман як мухлиси дигари Барселона мешавам. ман ба Барса пайравӣ хоҳам кард. ҳамроҳи оилаам ба Манҷуик ва сипас ба Кампнои нав меравам то дастаро дастгирӣ намоям. ташаккур ба ҳама. ҳатто агар шумо рӯзноманигорон бовар накунед, ман шуморо пазон мешавам. аз ин рӯ ба ҳамаи шумо ташаккури зиёд. Виска эл Барса. ин буд охирин нишасти матбуотии сармураббии дастаи Барселона Хави. имрӯз мухлисон метавонанд бозии охирини ӯро ҳам тамошо кунанд. ба Хави барор дар корҳои ояндааш хоҳонем ва боварӣ дорем ки бозингарон бо ғалабаи зебо ӯро гусел хоҳанд кард. ба ҳамин тамом дӯстон, то боздид.